пайвандони мӯйсафеди маъруфи хирсбоз дар хиёбонҳои душанбе тақозо доранд ки ширкати IM Different акси падари марҳумаш бо хирсро дар маҳсулоти тиҷоратиаш истифода набаранд. соҳибқирон талабшоҳзода писари талабшоҳи хирсбоз мегӯяд, як рӯпӯши телефон бо акси падараш ва хирси ӯро дар кӯча пайдо карда хеле нороҳат шудааст. Очама фаҳмида буд ки ҳамин чиза бировардан, ман гуфт ки бира намоншон буд ки набироран ҳамин чиза. Дадай ман гузаштагия иҷозат нагирифтам, ҳамин чиза гирифтам бировардан. Ӯ чизо чихоли телефон аст дар таги пома ёфтам, раи замин мара қаҳрм кард. Ай таги по ёфтам гирифтем, ба саршон бо димура рафтем. қати очам магазиншон дуромадак ҷанҷол кард кам дар қатишон. Ӯ бача гуфт ки шумо бирен суда метен ки ҷойда метен, бирен битен ҷа додвой накунем. ҳанифа иброҳимова ҳамсари мӯйсафеди Талабшоҳ низ мегӯяд, дар гузашта хориҷиён барои истифодаи аксу видеоҳои шавҳари марҳумаш аз онҳо иҷоза хоста ва ҳатто кӯмакашон карданд. пеша меомадан камера мекардан, хайчи бо чандра омадан хабар мегирифтан, бо хай продуктаму овардан. хориҷиё да омадан хабар гирифтан, бо хай барои замистон пешка овардан, бо хай сум додак бечора, хай ҳар кас рӯи худованд овардан суму додан, гуфт ки апаҷон бо меоем хабар мегирем. дар ширкати IM Different ки акси мӯйсафеди Талабшоҳ ва хирсашро дар нимтанаву рӯйпӯшҳои телефон истифода мекунанд, муроҷиати писари Талабшоҳро рад накарданд. онҳо ба ӯ гуфтанд ки ягон нафари калонсоли хонаводаро бояд даъват кунанд ва расман иҷозаи истифодаи аксу пайкараи ӯро аз онҳо бигиранд. аммо мегӯянд, дигар касе аз бузургсолони Хонаводаи Талабшоҳи хирсбоз ба назди онҳо наомадааст. феълан мо нимтана ва рӯйпӯшҳои телефон бо акси мӯйсафед бо хирсашро дар фурӯш дорем. амалан мо талош дорем қаҳрамонҳои миллӣ ва шахсиятҳои маъруфи кишварро таблиғ кунем. масалан, дар рӯзи зодрӯзи лоиқшералӣ мо акси ӯро аз тариқи маҳсулоти тиҷоратиамон таблиғ кардем ва духтари шоир бо мо дар тамос шуда аз мо миннатдорӣ кард ки хотираи падари марҳумашонро дар байни ҷавонон таблиғ карда истодаем. ҳамин тариқ мо тасмим дорем ки дар оянда акси Спитамен, Исмоили Сомонӣ, Абу Абдуллои Рудакӣ ва дигар шахсиятҳои маъруфро таблиғ кунем. Ну и там дальше, наверное, будет и Рудаки, и остальные все известные личности. ширкати IM Different ҷиҳати таблиғи яке аз рамзҳои кӯчаҳои Душанбе дар солҳои гузашта пайкараи думетрии мӯйсафеди Талабшоҳ ва хирси ӯро супориш дода сохтанд. онҳо тасмим доранд бо дарёфти иҷозаи расмии мақомоти шаҳри Душанбе ҳамзамон иҷозаи хонаводаи ӯро бигиранд ва он пайкараро дар ҳавлии мағозаи марказии ин ширкат дар хиёбони Рудакии пойтахт гузоранд.